салом арз мекунем ба кулли мардуми тоҷик, ба кулли мардуми ғариб. Худо кунад ки ҳаматон соҳ саломат бошед. Худо кунад ки ҳамин вируси ҳами Тоҷикистони азизи мо дур бисозад. Зинда бошед дӯстои азиз. Иди Саиди фитра ба ҳамаи шумо табрик мегум, ба ҳамаи мусулмонон ин иди бо шукуҳа табрик мегум. Зинда бошед як бор дига. ба ҳамин канали ҳамин дӯстои мо ки бисёр ҳаҷвинигорои хубанд, Самар Қамарҷон, дуромада подписатсия кунен. боқӣ худованд нигҳбонтон. гумонам орзуҳоям ба гӯристон намемонад. гумонам орзуҳоям ба гӯристон намемонад. дили пурғус аз ғам се нагам бирён намемонад. дили пурғус аз ғам се нагам бирён намемонад. таку танҳо ба қабристони торику ба зери хок. таку танҳо ба қабристони торику ба зери хок. туро нодида мемирам ба дил армон намемонад. туро нодида мемирам ба дил армон намемонад. гумонам орзуҳоям ба гӯристон намемонад. дили пурғус аз ғам се нагам бирён намемонад. کجا وصفی تو میاره بجا ما یا رسول الله. بجا ما یا رسول الله. قلم عاجز میماند با وصفت یا رسول الله. با وصفت یا رسول الله.